салом алайкум дӯстони азиз, занҳои меҳрубон, рӯзатон ба хайр шодӣ бошад. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем барои суханои нектон, барои дастгириётон. ба канали мо подписчикои нав омадан. раҳмат ба шумоам барои дастгириётон. ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. дӯстони азиз, ман моҳи марда тоҷикистон раҳакиём. иҷа пеши враҷ омадам, очра тиштагиём. кати враҷ бояд маслиҳат кунам ки мада ягон коғаз тиян барои тоҷикистон рафтан. медром маслиҳат мекунам кати враҷ чӣ мегӯяд чӣ намегӯяд. бо шумода гап мезанам. ман пеши враҷ биромадам. афсӯс ки не ба ман коғаз дод, не иҷозат дод. камтар анализҳо безеб биромадаги ай гуфт давленитон паст, хунтон кам. хулас надод. ман бигӯм ки коғазам надод. мумкин нест гуфт шумода уже вай дер шидаги ай. хай нигоҳ мекунем то моҳи маям местем. иҷа рӯзи 15 магнит косметик да ҳама чи скидка мерава ва ма чанд чи гирифтанӣ будум айҷа барои худма, барои кӯдакома. ростиам хел вақте асаботи вайрон боша намефората дига я чи гирифта. хай ми чие ки важна буд яда чи гирифтуму хастем омадем хона. кати кӯдако ҳамдури магазинда я 10-15 минут истодему. хастем биромадем омадем. нимхел дӯстони азиз, ма бояд як фен мегирифтам барои мурак хох кардан. иҷа ми майда кош мада маҳқулай ма калонош доштам маҳқул набуд. ма ҳам овозиш баланди бад буд, скори ми пастш чиқа баланд буд. баъд айҷа наёфтум, ай магнит косметик наёфтум. ёфтум якта хеле не майдаву не калон, маҳқулум нашид бигӯм. 10 рублшкам 1000 рубл. баъд дига магазино рафтам. калонош будан 1500, бо майдатара кош будан. ман 700 рублаш гирифтам. 10 рублшкам 800 рубл. якта гирифтам бо як шампунаи магнит косметик гирифтам. тамом. хулас намехе хай ҷидат мекунем то моҳи мая бо 10 ҷаем бигӯм моҳи мая шава гарм шава, ба чанд вақт ной шава. баъд мерем тоҷикистон. насиб худованд то рӯза нам бирем зинда бошем. дӯстони азиз, мо омадем расидем хонада. ҳечиам нагирифтем бигӯм. амо кӯда як дучи хӯрданӣ гирифтем. амо дадри мошин хӯрдан дига ҳечи нагирифтем. амо чие ки важна буд амора гирифтума хастем омадем. мира барои худам, ира барои бачаам гирифтам. шампун доштан дар хона, камак монда буд. ай бачаам шампунош духтарам дошт, барои бачама гирифтам. собун гирифтем, як кофе гирифтем. тамом. хастем омадем. рости вақти асабот вайрон боша дига ҳечи намефора. намехе дӯстони азиз, намиқа чӣ гирифтам. и доруора барои худам гирифтам. дунамо дору. инами фена гирифтам. шумода гуфтам кушода нишон тиём. ма доштум калонош буд.
рости истифода намебарам. Мехоем мада майда кош маҳқул буд. Айда майда мегирам, гуфтам ки наёфтам, хамира гирифтам нормални, не калони калон, не майдаи майда. баъд фурӯшанда гуфта ки ами дасташа бисёр хат кардаву маҳкам карда кушода намонед, вайрон мешавад. барои бегара ман манту тайёр кардастам. дар тестаи манту фақат орду, оби хунук, як қошуқ намак гуфтам. хамирша тайёр мекунем. хамир сус бояд набошад, сахта кард мешурем. баъд килёнкада гирифта ним соат нигоҳ медорем. бо баъде ки ним соат дам гирифт, бо гирифта як бор дига бо мехелем, бо мемонем 10 минут дига дам гирад. хулас ҳамхали 3 бор хамира дам метем. баъд начинкаша тайёр мекунем. иҷа бошад дуюм бора ман хеле дестам хамира 30 минут дам гирифт. бо як бор дига мехелем, 10-15 минут дига места то дам хӯрдана бо начинкаша тайёр мекунем. иҷа дафи сеюмае ки ман хамира хеле дестам, як бор дига хелидам мемонем. ман беғарзаи манту гуфтам ки сер намекунам бачаҳо. як зуолаи хонума гирифта будам. ман барои начинкаш гӯшта қима кардам. мехай куби кубик реза кардаму калони бадам не, пиёз ва 1-2 картошка андохтам. равғани гӯстан овна карда андохтам ва рӯғани растани 5-6 қошуқ андохтам. иҷа боша тои зуоламон дам гирифтана ман як рез хонумара мемонам то хонума тайёр шидана бо иша тайёр мекунам. хамири мо 3 бор дам гирифт. анмехе хамира бояд таки орд мекунем. мехе майда зуолача гирифтам, буридам. мехе ранги калбаса кардам аввал, баъд буридам. мехе ҳамаша мехе тунук мекунем. ман зуолачаҳоя ҳамаша якче нагирифтам. яташа майда, яташа калонам хеле бисёри. баъд тунуки бад намекунем, нормални ғавси бадам не, тунуки бадам не, барое ки тамоман дига хел ваяй мантуай. анами хел мепечонем байнами тарз. бениҳоят мада маҳқул шиди манту. гум ки ваяш хай камтарам хамирш вақти одама мегирад. ҳамаша печонда шидама дар лист вай мекунем, равған мекунем. баъд анами манту чавкора дар равған тар карда мемонем. ҳамаша мехе дар равған тар карда бо мемонем. беғарзаи вая манту қазонора равған кардагимо. иҷа хонумои ма тайёр шидан. ака ҳамаша бурида лалиёда мемонам то ӯ мантуам тайёр шидана. инамехе дӯстони азиз, хай дар оилаи бисёр бо тайёр кардан дар кораи мо 8 нафарем кати кӯдако. анаи мантуоям тайёр шид, бениҳоят иштиёвар. инамехе бардоштум дӯстони азиз, шумоам тайёр кунем. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбонатон бошад. раҳмат барои дастгириятон. ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. худо нигаҳбонатон бошад.